бобои Ҳотам Солиев таи чанд сол аст ки ба боғу токпарварӣ машғул мебошад. ӯ дар хоҷагии деҳқониаш ҳамроҳи оила кор мекунад ва дар мавсими ҷамъоварии ҳосил бошад боз 10-15 нафар ҳамдиҳагонро барои қувваи кории иловагӣ ба кор ҷалб мекунад. мегӯяд ки ҳосили фаровони ангуру себ соли чандум аст ки ба ғайр аз бозорҳои Хисору Душанбе ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон боз ба Федератсияи Русия ва дигар давлатҳо содирот мешавад. فول کریم آبرز که کریم همیشه آن وقتی که داروزی شد 10 بار دارو کریم 10 بار اگر خدمت نکرد این حاصل نمیاد داخل همه کار با خدمت نکرد حاصل نمیخورید چیز خدمت ولی باش راحت شیرینده نظر با سال گذشته این سال چی دیدم 100% زیاد پارسال جالبه خدا یا 300 تا سیو کردیم پارسال این سال خدا باشکر مدد پلانام ناز باشه که خدا خود میسپریم همیشه. деҳқонон инҷо қайд менамоянд ки даромади софи гирифтаашон ба пештавии зиндагӣ ва барои фарзандон сарф мегардад. кори деҳқониашон онҳоро қонеъ гардондасту ва боз ният доранд оянда масоҳати боғро зиёд намоянд, чунки соҳаи кишоварзӣ дар қатори дигар соҳаҳои афзалатноки шаҳри Ҳисор дар пешбурди иқтисодиёт нақши арзанда гузоштааст. ҳамин боғам инам меҳната мехоҳад, инам ранги ҳамин инсон, ранги фарзанд ина тарбия каранда кор, ина меҳнат кардан дар кор ки инҷа ҳосил гиред зиндагитона пеш баред. барои мо бисёр удабренои пору метеем фарз кардем, дороҳои минералӣ метеем, слитра, мачавин, нитранфос ка мегӯянд ва барои зимистон метеем ки ва дер ҳал мешавад. ба хотири он зимистон ба метеем ки то ин 3-4 моҳ ва давом мекунад ба хотире ки ҳал шавад. ина мо моҳои октябр, ноябр баъди ангура чиндан, баъди чиниши ангур метеем. хуб ана моҳои майба ин уже қувватнокеша дар тог метеяд, баъд ақафои ҳосил мешавад, ино содирот мешавад, мебиёнд харидоро ҳаминҷа нарх мекунанд, совхоз нархи худаша мебурорад, мо нархи худамон мебурорем, соҳибкорон мебиёнд аз ҳаминҷа хуб мегиранд ангура ана мечинанд ба тарафҳои Россия содирот мекунанд. дар ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Ҳисор дар парвариши ангур ва себ комёбиҳо назаррасанд. якчанд хоҷагиҳои шаҳр ба парвариши нави ангур ва себ шурӯъ карда аллакай соли аввал ҳосили дилхоҳ ба даст оварданд.